Дӯстони азиз, акнун бозии ниҳоӣ шурӯъ мешавад. Барои ба даст овардани унвони чемпионӣ ду дастаи муваффақи кишвар андари майдон мешаванд. Дастаи вилояти мухтору кӯҳистони Бадахшон ва дастаи шаҳри Душанбе ҳамавақт дар мусобиқаҳои дохилӣ рақиби ашаддии ҳамдигар ҳастанд ва мо ба шумо тавсия медиҳем, ки ҳатман ин бозиро тамошо кунед, зеро ҷолибу диданӣ хоҳад буд. Ҳамин тариқ, баъд аз садои ҳуштаки довар Бахтиёр Урдибоев пайти аввали рақобат шурӯъ гардид. Дар аввалин кӯшишҳои худ бозингарони Душанбе яку якбора имтиёзҳои худро нисбат ба ҳариф афзун намуда, бартарии комилро ба даст гирифтанд. Ба тамошои дидори мазкур мухлисони зиёд ҷамъ омада буданд, ки дастгирии онҳо рӯҳияи бозингаронро дучанд мекард. Ҳамин тариқ, зарбаҳои ҳадафрасу бозигузории олии дастаи Душанбе бараъло дар қисмати аввал мушоҳида мешуд. Ҳарчанд пеш аз бозӣ мураббиёну масъулин ҳадс мезаданд, ки бозингарони Бадахшон бидуни мушкилӣ дастаи Душанберо бо ҳисоби 3-0 шикаст медиҳад, аммо ин тавр нашуд, зеро хубони Душанбе ҷилави бозиро аз оғоз ба даст гирифта, бо ҳамин равиши бозӣ пайти аввалро бо ҳисоби 25-22 ба суди худ ба анҷом расониданд. Дар қисмати дуюми бозӣ низ духтарони Душанбе ҷониби майдони рақиб зарбаҳои аниқу ҳадафрас мезаданд. Мағфират Нурова аз дастаи Душанбе хеле бозии диданӣ нишон дода, вазифае ки мураббӣ бар дӯши ӯ гузошта буд, сари вақт иҷро мекарду бо бозигузории зебояш дастаашро ба пеш мебурд. Ҳарчанд мураббии дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мавлоназар Бекназаров аз дақиқаҳои техникӣ истифода бурда, зуд-зуд ба дастпарваронаш тавсия медод, аммо дар ин миён маҳорати духтарони пойтахт хеле олӣ буд. Бояд бигӯем, ки дастаи Душанбе якро мураббии соҳибтаҷриба Рухшона Тайғуншоева, ки собиқ бозингари яккачини кишвар мебошад, тамрин медиҳад ва маълум аст, ки ба ин бозӣ омодагии хуб диданд. Пайти дуюми бозӣ низ бо бартарии хеле зиёд 25-13 ба нафъи волейболбозони Душанбе хотима ёфт. Акнун бозӣ 2-0 шуд. Дар сурати як ғалабаи дигар душанбегиҳо чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳанд шуд. Аммо духтарони Бадахшон низ масофаи зиёди роҳро тай намуда, ба хотири пирӯзӣ омаданд. Чуноне ки гуфтем, ин ду даста ҳамдигарро хуб мешиносанд, зеро дар бозиҳои дохилӣ бештари вақт муқобили ҳам бозӣ мекунанд. Аз ҳамин хотир дар қисмати сеюми бозӣ мураббии дастаи Бадахшон дар бозии шогирдонаш тағйирот ворид намуд. Ганҷина Имроншоеваро бештар дар хатти ҳуҷум гузошт. Ганҷина, ки қомати баланд дошт, ҳам зарбаҳои ҳарифро садгузорӣ мекард ва ҳам худ ҷониби майдони рақиб зарба мезад. Ин тактикаи ҷорӣ намудаи мураббии Бадахшон кор дод ва шогирдонаш пайти сеюми бозиро бо ҳисоби 25-13 ба суди худ ба анҷом расониданд. Акнун ҳисоб 2-1 шуд. Қисмати чоруми бозӣ ҳамин гуна шуд, ки бозингарон зуд-зуд ба суди дастаашон имтиёз меситониданд ва ҳисоб баробар мерафт. Аз ин хотир дастаҳоро мебоист барои як қадам пеш гузоштан рақобати диданӣ нишон диҳанд. Дар ин қисмати бозӣ волейболбозони ботаҷрибаи Бадахшон ягон имконият ба ҳариф надоданд ва бо бартарии 5 имтиёз, аниқтараш 25-20, рақибро мағлуб гардониданд ва ҳисоб 2-2 шуд. Дар чанд мусобиқаи қаблӣ, ки дастаи Бадахшон аз тими Душанбе шикаст мехӯрд, аммо ин навбат душанбегиҳо дар назди маҳорати рақибон оҷиз монданд. Як пайти боқимондаи бозӣ, ки дидори ҳалкунанда буд, бо ҳисоби 15-11 бар суди бозингарони Бадахшон ба анҷом расид ва онҳо дар майдон аз чемпионӣ истиқбол карданд. Духтаро ҳамин сол бисёр меҳнат карданд, лекин Дастаи Душанбе ва Суғдам бисёр бақувват буданд. Кӯшиш, заҳмати духтаро буд, ки ана ҳамин муваффақ шуданд ва дастгирии ҳукумати вилоят ва ҷавонон варзиш ҳамаи шароитҳо муҳайё карданд. Пеш аз мусобиқа мусобиқаи шаҳрӣ гузарондем, мусобиқаи вилоятӣ, баъде вай дастаҷамъӣ 15 рӯз барои мо ташкил карданд. Мы хотели выиграть, но мы были готовы к этому. Это зависит от опыта. Мы выиграли, мы 7-летние чемпионки, но это ничего страшного, это игра. В игре проигрываешь, выигрываешь. Ну, видимо, у них опыта много, поэтому это потому, что у нас 3-й, 4-й год, а у них вообще они с самого детства. Но ничего страшного, второе место это тоже место, и мы этим духом не падаем. Ничего страшного, в этот раз не получилось, в следующий раз обязательно получится. Дар ҷанбаси чемпионат масъулини варзиши мамлакат ширкат намуда, ба ғолибону ҷоизадорон медалу ифтихорнома тақдим намуданд. Ҳамин тариқ, дар чемпионати имсола дастаи вилояти Суғд мақоми сеюмро ишғол намуда, барандаи медалҳои биринҷӣ гардид. Зинаи дуюм ва медалҳои нуқраро хубони волейболбозӣ дастаи Душанбе 1 ба гардан овехтанд. Воқеан, онҳо дар финал хеле бозии арзандаву диданӣ нишон доданд, аммо бахт ба рӯяшон нахандид ва онҳо ноиби қаҳрамон гардиданд. Дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар чемпионати имсола хеле олӣ баромад карда, барои бори 10-ум унвони қаҳрамониро соҳиб шуд. Онҳо ба гардан медалҳои тиллоро овехта, ҷоми қаҳрамониро ба Бадахшон бурданд ва ин натиҷаро онҳо дар меҳнату тамринҳои пайвастаи худ ва мураббӣ маънидод мекунанд. Сегодня вот наступил тот день, тот час, когда Памир снова стал чемпионом. Мы завоевали снова свой титул чемпиона. Мы очень благодарны всем болельщикам. Особая благодарность нашему тренеру Мавлоназару Бекназару, поскольку у него какое-то такое терпение, которое всегда продвигает нас вперед и только вперед. Всем мы очень благодарны, особенно болельщикам. Памир, мы тебя любим, мы вернемся только с кубком. Жди нас, Памир, ура! Мо дастгирӣ ёфтем, тайёрӣ дидем барои ҳамин чемпионат, ки барои иҷа омадан ҷои якума гирем. Дар вилоят духтарҳо таваҷҷӯҳи зиёд доранд, ҳар рӯза дар толори варзишӣ машқ мекунанд, тайёрӣ мебинанд. Чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба волейбол миёни бонувон ба анҷом расид. Чӣ гунае ки мо дидем, тими Бадахшон унвони қаҳрамониро ба даст овард. Воқеан, мо имрӯз шоҳиди як финали бисёр ҳам диданӣ шудем. Аз ин ҷо бармеояд, ки мусобиқаҳои дохилӣ аллакай дар сатҳи зарурӣ баргузор мегарданд, аммо масъулини волейболи кишварро зарур аст, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамин варзишгаронро сафарбар намоянд, то аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо ҷоизаву нишонҳои ифтихорӣ ба ватан баргарданд.